Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ҳамиҷа толори варзиши профит аст? Бале, ҷа толори варзиши профит. Ҳамин мегӯянд якта мураббӣ ҳамиҷа як программа мегузарона, программаи қавитан. Дуруст. Ва ё ҳозир машқ кардастам. Ҳамин зана мегӯм кам тамошо ками барномаҳои варзишира. Ҳамиҷа мара рӯй када мега фарбе шида мега бра машқ кун. Ҳамиҷа меша машқ кунем? Бале, нақс кадай зантон. Марҳамат, и ключика гирем, дароин машқ кунем. Машқ кун. Абдурабӣ. Иш моянами. Мураббӣ. Албатта, салом. Шумонас? Хуб? Чӣ доред? Ай пишти программаи шумора мара занам аҷа машқ кунед. Барои чӣ? Чӣ ма ҳамқа фарбе? Не фикр мекунам он қадар шумо фарбе нестед, аммо кам тарак вазн гирифтаед. Ин шояд сабабаш ҳаром бошад ки шумо каме варзишро, тамринро таваққуф гузоштед. Аки хай мо вақти мактабида кам машқ мекардем, рақс мекардем. Бисёр ҳозир машқи мо фақат қурутоб шакарон. Ям машқай пресс хевай мешавад, хеле калон мешавад. Меҳмони азиз, шоу барномаи варзиши қавитан аст. Ин навбат дар меҳмонии варзиши қавитан шумо ҳама ин фардро, ин ҷавонро, ин шахси овозхонро ки садояш бисёр пурам аст мешиносед, медонед. Даниэл Рустамов дар шоу барномаи варзиши қавитан ширкат доранд. Даниэл Рустамов. Бия моне. Барои чӣ? Мемони адам бигирем, ма уже монда шудам. Ма ҳамиҷа омадам ки ҳами зани ма хирсанд шавад. Танҳо ҳамсари шумо хурсанд шавад, тамом бари мухлисон чӣ? Дар ҳамин чиз ба забони англисӣ як вай ҳаст ки як гап ҳаст ки happy wife, happy life. Happy wife, happy агар занат хушбахт бошад, зиндагиам хушбахт мегузарад. барои ҳамин ман машқ мекунам. Бисёр мегӯни азиз, мо нагуфта намонад ки Даниэл Рустамов инчунин донандаи забонҳои хориҷӣ, албатта куриёгӣ, хориҷӣ яъне англисӣ, албатта ҳамчунин мегӯни азиз новаста аз сарояндагиаш боз имрӯз блогер низ ҳаст. Бештар кишвари азизамонро, Тоҷикистони азизро, шаҳри дилрабору Душанберо тарғиб мекунад, зебогиҳои кишварамонро тарғиб мекунад баҳри мухлисон, ҳаводорон ва хориҷиён, нафароне ки берун аз кишварамон аст. Аҳсан ба шумо. Ман фикр карда истодам ки Даниэлро омода кунам барои тамринҳо ва Даниэл бешак шубҳа зуд мегӯяд ки тамринро аҳсан, бисёр олӣ. Акун мегӯни азиз, биёд Даниэл, пеш аз оне ки тамринро шурӯъ кунем, мегузарем баданро ками обу тоб гарм мекунем. Чавакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед, мегузарем ба гармшавии бадан. Биёд мебарем ба албатта ба борои рӯҳраи варзиши баданро гарм мекунем. Аммо ман мегӯям дар инҷо тарозу аст. Як кор мекунем. Биёд пеш аз оғози гармкунии бадан вазни шуморо мебинем, чӣ қадар вазн доред. Баъдан мегузарем ба оғози тамринҳо. Мешавад? Ягон бор надидааст ҳамсари шумо? Хуб, марамат. 65, 66, 70, 78, 80, 85. Ҳеҷ на он қадар 90, 97 кило. 97 кило бинагӯни азиз вазн. Акнун чӣ кор мекунем? Шурӯъ мекунем ба гармшавии бадан ва иҷрои тамринҳо. Бинагӯни азиз, ҳамроҳи Даниэл Рустамов. Шумо шурӯъ мекунед? Бале, албатта. Quick start ба маънае ки тез старт. Албатта. Оҳиста баданро гарм мекунем. Чанд кило гуфтед? 70 чанд вазнатон? 97. Ман бисёр гапи хуб гуфтед. 97 кило бинагӯни азиз, медонед Даниэл Рустамов. Бале. Мо шуморо ҳамчун сароянда, овозхон, яъне мешиносем, медонем ва дар дили мардум аллакай ҷо гирифтед, ҳамчун мухлисони кишвари азизамон ва ҳамчунин мухлисони телевизиони варзиш ки бештар аз он ҷавон ҳастанд, наврасон ҳастанд. Шумо новбаста аз овозхониятон бо солҳои охир ба блогерӣ яъне шурӯъ кардед барои муаррифии кишвари азизамон, ҷумҳурии Тоҷикистон ва шаҳри азизамон Душанбе ин корро шурӯъ кардед. бале, рост мегӯед. Мо ҳамин як 6 моҳ пеш ҳамроҳи ҳамсарам Промис
ки аз Амрико омадан ба Тоҷикистон, мо блогериро сар кардем ва ҳамин Тоҷикистонро нишон додем. Ҳамин бисёр масалан ба вай рафтем, Искандаркӯл рафтем, ҳамунҷа тамошобинӣ кардем ва ҳамихе кам-кам як семейни блоге ки ба номи лайфстайл ҳаст. ҳамин зиндагӣ бо зану шавҳар. Зану шавҳар бисёр олӣ, бисёр олӣ. Бисёр олӣ. Биёед як кор мекунем, суръатро тезтар мекунем. Каме суръатро. Хуб, каме давида гап мезанем. албатта мо хай каме оста ҳаракат кардем. Дар ҷарони давидан кӯшиш мекунем ки бисёр гап назанем, аммо чунки медавем. Шумо чанд монед? 18 монед? 5 монед? Шумо 1.8, ман 5.4. Шумо 5.4. 5.4 метавонед 6. мо просто тарафдори давидани оддӣ дар лаби Душанбенка бо шамол. Инҷо шамол нест. Умуман нест. Отуно чӣ хелиш мекунед ҳозир? Бисёр хуб. Хуб, Даниел Рустамов, пеш аз оне ки ба тамрини аввал шурӯъ кунем, ман мехоҳам аз шумо пурсам ки кадом навъи варзишро пеш тамрин намудаед ё ин ки имрӯз то ҳол тамрин мекунед ва ё умуман тамрин накардаед? ҳозир як чизи ҷолиб барои шумо мегӯям. Дар вақти мактабӣ теквондо машқ мекардам. Чорни пояс гирифта будам, дар Молдавия машқ мекардам ва ҳаминҷа меомадам. Як гурӯҳ доштам аз 30 кӯдак. Албатта. Ва ёро дарс медодам. Не ки баъд аз як чанд вақт камтар саломатиам безеб шуд, дар меъда як захм пайдо шуд ва духтуро гуфтанд ки ҳозир пашқ кардан қатъиян ман аст. Барои ҳамин ҳозир кам аку машқ мекунем. Даниел Рустамов, медонед, ман намедонистед, не ки ман теквондист ҳастам. Шпагатамро метавонам нишон диҳам. Медонед, ман бисёри нафарҳоро низ пурсидам. Гуфтам ки Даниел Рустамов, гуфтанд ки Даниел Рустамов танҳо овозхон аст. Бар замин блогер аст. Лекин ҳеҷ кас нагуфт ки Даниел Рустамов теквондист, каратист низ будааст. Бисёр олӣ, бисёр олӣ. Бочи овозхон. Яъне ба як мард 40 динар кам аст. Рост гуфтед, ин чиз аст ки бояд мард бисёр чизро ҳасан. Албатта ҳасан, мо мегӯни азиз Даниел Рустамовро кӯтоҳ муфассал гуфта мегузарем, баъдан тамрини аввалро шурӯъ мекунем. Даниел Рустамовро бо иштирок дар чорабиниҳои байналмилалӣ аз ҷумла Голос 2018, Песня 2017 ва X-Factor 2016 мешиносем ки бо сурудҳои хориҷӣ нуфузи миллатро яъне баланд бардошт ва тавонист ки дар дили тамоми мухлисон яъне тасхир бигардад. Албатта ва имрӯз Даниел Рустамов кишвари азизамонро боз чикор мекунад, муаррифӣ менамояд. Хуб, мегӯни азиз, биёед пеш аз оне ки тамрини аввал шурӯъ кунем, мо вазни Даниел Рустамовро албатта ки дидем 97 кило, аммо қади Даниел Рустамов тахминан 1.83 сантиметр, шояд 1.84 сантиметр. Мисли қади ман аст фикр мекунам, ман 1.83 сантиметр аст қади ман низ. мо баробар ҳастем. Син сол 95, шумо низ 95, 1.83, 97, 75. Хуб, бо ҳаминҷа. Хуб, мегӯям азиз, мегузорем ба тамрини аввали шоу барномаи Очи Харитон. Шабаки моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. ҳунарманди маъруфи Тоҷикистон ва берун аз он, овозхони хушдадои жанри муосир, блогери муваффақ Даниел Рустамов 28 ноябри соли 1995 дар шаҳри Душанбе таваллуд шудааст. Соли 2009 Даниел ба гимназия дохил шуда, зимни таҳсил якчанд забон аз ҷумла русӣ, англисӣ ва кореогиро омӯхтааст. Даниел факултети сурудхонӣ ҷази эстрадии Донишгоҳи давлатии фарҳанги Москваро хатм намудааст. Артисти хор ансамбли слова жизни буда, инчунин омӯзгори вокал ва оҳангсоз мебошад. соли 2016, 2017, 2018 дар шоу барномаҳои X-Factor, Голос ва Песни ширкат намуда муваффақ гардидааст. Даниел Рустамов соли 2016 дар мавсими ҳафтуми барномаи X-Factor иштирок намуд. тобистони соли 2017 Даниел Рустамов дар шоу барномаи Песни дар шабакаи телевизионии ТНТ иштирок намуда, ки дар он ба ҳунари овозхони ҷавон Макс Фадеев ва Тимати баҳо медоданд. Даниел Рустамов дар шоу барномаи Голос мавсими ҳафтум соли 2018 суруди Бруно Марс
рсеҷи онзифлорро иҷро намуда, таваҷҷӯҳи Ани Лорак Сергей Шнуров ва бастаро ба худ ҷалб намуд. Даниэл барои устодии Ани Лоракро интихоб намуд. خب دانیل اکنون اومدیم فکر می‌کنم شما سبک‌تر شدید. بسیار سبک شده. کاش نکردم. همه را گرفتی. نه. چی فکر داره؟ کدام تولر است؟ تولری ورزشی است. همین تولر من وقتی در مکتبی میخوندم در همین خیلی تولر ما رقص میکردیم. او رقص بریک دنس رو میدونی؟ البته. من کمی رقص میکردم. رقص هم میتونم. شما باز بغیر است. دورم میتونم. خب سپارینگ نبروین ابروی ما. البته فکر میکنم میرود. دانیل خب من تیارم. نه. باتر چون که دانیل باتر باز بعد از چند تمرین دیگر این مهارت است. میدونید که من هم تکواندو مشق میکردم. هم رقص میکردم. هم سرود. خورتاب میخوردم. شکمم کلان شد. من فکر میکنم اعضای عائله شما وقتی شما را میبینند میدونن که شما تکواندیست هستید. بله میدونن. خب ما یک وقت جدی مشق میکردیم. همین تکواندو را تو کمربندی سیاه رفته بودیم. بسیار خوب. رقص هم میکردیم، موسیقی هم میکردیم. باز این ضربه که شما زدید مثلا مثل ضربه خود یک بار تکرار میکنید. نامش رو فراموش کردید. این در تکواندو یوبچاگی میگویند. یوبچاگی، آبچاگی، یوبچاگی، نیروچاگی. شما تکواندیست بوده؟ ما کم مشق کردگی هستیم. ما اونقدر خب یک ضربه میزنید کنی؟ کنی چه بود؟ مثلا از این طرف نشون داده چه نشون داده؟ ما باز یوکاگری میگوییم مثلا. بله. بریک دانس با اصطلاح یعنی رقص. رقصی ورزشی. رقصی ورزشی میشود البته. این رقصای عادی نیست. بلکه رقصای ورزشی است. خب نگران عزیز بیاید چیکار میکنیم؟ یک مرتبه از همین مهارت دانیل رستم دیده میبریم، میبینیم پیشکش میگردونن. اگر زید نباشن، من زید نه. خیلی اکنون بسیار همین تمرینو از یادم اوجه رفته است. نه که خیلی یک کوشش میکنیم که در یاد بیاریم. اگر تونید با من نشون دید من همراه شما اجرا میکنم. خیلی ما میتوانیم سالتو با استو بعضی چیزا نه که این قدر مهارت نداریم. رقصی بریک دنس معنی دارد که رقصی شکسته. بریک این شکستن، دنس این رقص. رقص شکسته. برای که در این رقص تو میتونی یک جوته شکنی. بریک دانس شکسته رقص. برای که در اونجا بسیار الیمنت هایی همین شکسته هست. یک اسناد دیگر رو من با شما میگویم چون که بریک دانس این رقص ورزشی است و در بازی‌های المپی پاریس 2024 علاقه شامل گردیده است بریک دانس و ما از کشورمون فکر میکنم ورزشگرانی که این نوع ورزش رو یعنی رقص بریک دانس رو یعنی میخوان معرفی کنن ما آنها رو در شهر پاریس کشور فرانسه در بازی المپی سال 2024 خواهیم دید. خیلی خیلی شکمی کلان من بریک دانس با اونجا رفتن نمیتونم نمیدونم که در همین تاجیکستان بسیار برادرها هستن که همین رقص رو پیشبری میکنن فعالیت میکنن و بسیار خوب هم میدونن. از قیوم فکر میکنم. از قیوم و دیگر بچه‌ها هستن که بله میشناسیم میدونیم البته. نیو ارا البته. لوردز اف دنس. دنس بسیار عالی. خیلی بیاید اکنون نشون میتیم البته. خب نگران شبکه ما رو ترک نکنید. رقصی ورزشی بریک دانس در اجرای دانیل رستموف.
Меҳмони азиз, ба як мард 40 ҳунар кам аст. Ин дар симои Даниэл Рустамов. Бинед, новобаста аз оне ки овозхон ҳастанд, блогер ҳастанд, варзишгар ҳастанд, боз рақси варзиши брейкданс бисёр хуб иҷро кард, аз удааш хуб баромад. аҳсан мекунем. хуб тамошобинон азиз, акнун вақти он расидааст ки тамрини дуюми шоу барномаи Бачаи Капитонро ҳамроҳи Даниэл Рустамов якҷо мо иҷро кунем. Даниэл, медонед, биед мо маҳорати касбии варзишӣ, яъне тейквандо ва брейкдансро дидем, ҳаракатро нишон додед ва пеш аз ҳама муҳим, яъне шумо овозхони касбӣ ҳастед, сарояндаи касбӣ ҳастед, бештар бо забонҳои хориҷӣ, яъне англисӣ ва русӣ хоб замзама мекунед суруд ва мо солҳои 2016-17-18 медонем ки дар масалан озмунҳои X-Factor, песня ба истилоҳ ва голос ширкат варзидед ва биёед суруди охироне ки шумо бозхонӣ кардед аз шодравон муаллимаи азиз Муқаддас Набиева, саҳар омад ситораи ман. бисёр зебо замзама намудед, бисёр ба дил наздик буд ин суруд барои баҳри мухлисин. биёед як маротиба 4 мисра, шояд 6 мисра, шояд ҳамон сурудро замзама мекунед ва саҳар омад гуфта шумо саҳарро обутоб мекунед, тамрин мекунед. ягон вақт камтар мекунем тамрин, ягон вақтҳои дига хоб меравем. Масалан шумо худатон танҳо тамрин мекунед ё ҳамроҳи аҳли оила масалан? Не, худам танҳо. Не ки дар бораи суруд ки шумо гуфтед, ман мехостам як чизро ба шумо гӯям. Албатта. Як бародар аст ки дар ҳамин оркестр кор мекунад ва ё калонсол ҳастанд ва ё ба ман як нақлро гуфтанд ки Мирзо Турсунзода вақте ин сурудро навистанд, ситораи ман дар бораи ҳамсояаш навистааст ки ситора ном доштааст, ки ҳар саҳар берунро вай мекарад. Меруфтааст. Инам як тамрин аст. Сурули. бале, ва ё дар онҷо гуфтанд ки ин суруда бояд мард мехондааст барои зан, барои ситораи ман. Бисёр хуб, бисёр оле. Меҳмони азиз, биракун як маротиба ҳамин сурудро аз ҷониби Даниэл Рустамов замзамаашро мешунавем. شب ندیدم تو را ستاره‌ای من شعله‌ور در هوا ستاره‌ای من در حسابی‌های ستاره‌های فضا در حسابی‌های ستاره‌های فضا کردم خطا ستاره من. бале, бисёр олӣ, бисёр ҷасурона, варзишгарона. Меҳмони азиз, ташаккури зиёд Даниэл Рустамов. Меҳмони азиз, биёед зуд тамринро иҷро мекунем. Бисёр олӣ. албатта каме мекашад, албатта. мегузорим албатта отброс дастуррафзо пӯҳи қафо зуд бармехезем албатта. фикр мекунам кифоя аст. бозам чӣ хел ҳис мекунед? бисёр хуб, маълум аст баъд аз суруд замзам намудан хуб ҳаракат кардан. Меҳмони азиз, ин тамрин як даври дигар дорад, не ки кӯтоҳтар, камтар иҷро мекунем. пеш аз оне ки хоб як даври дигар иҷро кунем, ман ба Даниэл як саволи дигар медиҳам. Даниэл, шумо одатан бинед боз варзишгар будаед. Яъне манзури ман дар он буд ки шумо кадом ба нави варзиш тамрин мекунед, тамрин дидаед, аллакай маълум шуд ки шумо варзишгар низ будаед, яъне тейквандо. ба тамрини тейквандо машғул шудед. каме дур ба фаъолияти худатон. аз хурди ҳамин эҷодиёт, мусиқӣ, спорт, рақсро бисёр дӯст медоштам. барои ҳамин ман баъде ки мактабро тамом кардам, ҳамаи ҳамсинфонам дар ҳама ҷо уже вай хонданро сар карданд, яктас юрист, дантист, бисёр чизо шуданд. Не ки ман 2 сол ба ҳеҷ ҷо дохил нашудам. бале, мехостам ки фаҳмам кадом касб ба ман наздиктар аст. бале, наздиктар аст. ман рақс мекардам дар Нова Эра, теквондо машқ мекардам ва гурӯҳ доштам, дарс медодам ба кӯдакоро. мураббӣ будед? Ҳа, мураббӣ, на.
ва як гурӯҳи мусиқиам доштам. Сарояндагӣ мекардем дар ҳамин тарабхонаҳои Тоҷикистон. Бисёр олӣ. Баъд аз он ҷо ман як дашто интихоб кардам, ки ҳамин мусиқӣ бисёр ба ман наздиктар. Бале. Ва ҳамин хел аст. Яъне шумо ҳамин гуна наздиктар аст, шурӯъ кардед аз сатҳи поёнтар, оддитар ва баъдан гузаштед ба дигар. Хуб, бисёр. Биёед як маротибаи дигар ҳамин тамринро, даври дуюмро зуд иҷро мекунем. Баъдан боз саволу ҷавоб ҳамроҳи Данил Рустамов мегузарем. Омода ҳастед? Марҳамат. ҳаракат мекунем. 1, 2, 3. фикр мекунам кифоя аст. Хатон чӣ хелис мекунем? Ин маъноро дорад, ки яъне новбаста аз оне ки овозхон аст, боз ҳаракатҳои варзишӣ аст, низ дар сатҳи хуб қарор дорад. хуб, ягони азиз, акнун тамрин дуюмро мо иҷро кардем, даври дуюмашро. Як лаҳзаи хотирот аз соли 2017 фикр мекунам, яъне ситораи санъати Русия Ани Лорак. Бале. Соли 2017 буд фикр мекунам. 2018. Ман фикрам 18. 18. ҳамун сурудро измам ба шумо. Бисёр хуб мешавад агар замзама. Суруди Imagine Dragons, Believer. I was broken from a young age, taking my soak into the mass, writing my poems to the few. Look at me, taking me, shaking me, feeling I'm singing from heartache, from the pain, taking my message from the vein, speaking my lessons to the faint, seeing the beauty. Break me down, you build me up, believer, believer. Oh, baby, break me down, you build me up, believer, believer. Oh, let the bullets fly away, let them rain. My life, it came from. Bring me down, you build me up, believer. бисёр олӣ, бисёр хуб. Фаромӯш накунед, ки бисёр зебо сар оёдан ва ҳамзамон боз тамрин намудан ва ҳамзамон бо тарзи нафаскашӣ ин касро бид. Бисёр аҳсан. На ҳар кас ин ҳолатро иҷро карда метавонад. Акнун мегӯем азиз, мегузарем ба тамрини навбатӣ шоу барномаи Ваши Капитан. ҳамроҳи мо бошед, шабакаи моро тарк накунед. Данил Рустамов суруд замзама намудам ва ман дар охир боз фаромӯш кардам, ки пурсам, яъне охири он кор, анҷоми он кор бо Ани Лорак масалан чӣ ҳампайвастагӣ доред? Ани Лорак мураббии мо буд дар «Голос» ва вақте ки «Голос» тамом шуд, маро Ани Лорак занг зад ва гуфт, ки биё, гуфт, мо як концерти «Голос» мешад, 10-солагии «Голос» ва дар он ҷо бояд ману ту баромад кунем, гуфт. Ва дар он ҷо дар Крокус Сити Холл, дар ҳамунҷа қариб 5-6 ҳазор одам ҷамъ мешад. Дар ҳамунҷа мо суруди Ани Лорак «Удержи моё сердце»ро хондем. Бале. Бисёр вақти хуб буд. Шумо ёд доред ҳамон сурудро, фикр мекунам? Бале, ёдам ҳаст. Як-ду мисрааш хел буд, агар Удержи моё сердце руками. Прошу тебя, не дай мне уйти, удержи мое сердце, не камень, и нас все еще можно спасти. Удержи мое сердце. удержи моё сердце словами, а теперь удержи моё сердце байсило ногами. Спортом. Албатта, мегӯем азиз, мо чӣ кор мекунем акнун? Ин тамрини навбатӣ охирони барномаи Ваши Капитан аст. Албатта. Ба кадом ходед ба он ходере ки нагами, бале, теквондо ҳаракатҳои пойҳо мешавад ва ман шуморо зуд пайхаст кардам. Манзури ман он буд, ки мехоҳад, ки бо пойҳо чӣ кор кунад? Ҳаракат кунад. Мегӯем азиз, ин тамрини охирон ва навбатии шоу барномаи Ваши Капитан аст. ҳамроҳи Данил Рустамов. Чӣ кор мекунем? Яъне мо ҳамин гуна меистем, як пой рост дар дохил аст, пой чап яъне каме бардошта. Оҳиста оҳиста якум ҳаракати мо танҳо зонуро бардошта, яъне ҳаракат мекунем бо оҳиста самти қафо, самти қафо, самти қафо, самти қафо ва баъдан бо зонуро гузошта оҳиста оҳиста як,
як зарба мезанем. Омода ҳастед? Хоб. Фикр мекунам мушкил нест барои шумо. Бале. Самти қафо, ҳеҷ гап нест. Самти қафо меравем. Як. албатта. Акнун омода бошед Дар зарба. ягон таваи чӣ? Почам надаром. Надарам, ҳеҷ гап Як нест. буригар. Зарбаи апчагӣ. Хоб. ё маягири самти Мая. шикам омода бошед. Акнун зарбазада ҳаракат мекунем. Як, ду, се. Хуб, бисёр олӣ. Омода Сам ба ёдом асод. албатта самти қафо меравем. Хоб. Чӣ мегӯфтатон? Ҳаст ку формаи варзишӣ? Ҳаст. Чаро Тарафи чап каме суст аст, не тарафи рост. биёди вазн мекунем. Бие. Меравем. Акнун без зарба. Як, ду, се. Без зарба. Без зарба. Без Без зарба. зарба. Меравем самти. Табрига. Биёед марамат. Бие. Ҳам ҷолиб. Як, ду, се. Самти қафо. Кафо. бисёр олӣ. Акнун бо зарба. Омода ҳастед? зарба. Ҳали бе. Хӯро мебардорем. Хоб. Як, ду, се. Самти қафо. Меравем. Меравем. ман ҳамаро ҷукидам. Ҳамаро зер кардам. Хуб. бисёр хуб Даниел. Ташаккури зиёд. Яъне ҳаст. ҳамон формаи варзиши мо ҳаст. Каме аст. яъне онро боз фикр мекунам такрор кардан лозим. Бале. хуб аст ва дар охир наздик мешавем. нафаси ман низ гирифт. Даниел Рустамов дар ин риштаи варзиш бештар тамрин дида ҳастанд, замима доранд. зарбояшонро ҷиддитар, қавитар месанҷем. Хуб. Даниел, яъне лоу кик. Албатта. Лоу кик? Бале. Ой, бахшиш. ҳеҷ гап нест. ҳеҷ гап нест. бисёр олӣ. чӣ қадар метавонед, марамат. Акнун каме мидл кик. зарба. бисёр олӣ. Бош. Мидл кик. Хоб. Акнун саросима нашуда хай кик. Хакик. Хай кик. бисёр олӣ. агар хай кик масалан хуб топ хурда ҳаракат кунед чӣ? ду маротиба. Масалан, як, ду. Топ хурда. Топ хурда. Мода бошед. Бале. Аҳсан. Аҳсан. Даниел, чӣ хатонест мекунед? Хуб. Будааст зарбаҳо. Будааст зарбаҳо. Чаро? Будаст. Чаро клипҳои варзишӣ сабт намекунед? Худатонро нишон намедиҳед? Мекунем якунас. ҳатман, чун чӣ хеле ки шумо қайд кардед, ба як мард 40 ҳунар кам аст. Маромад инҷо мегузорем. Ба як мард 40 ҳунар кам аст. Сабаб аз ҳамин хотир фарди, яъне пеш аз ҳама мард бояд худашро умумӣ ба ислоҳ универсалӣ пешкаш гардонад. Хуб, ягони азиз, фикр мекунам ин дастпӯшҳоро як су мегузорем ва ман пеш аз ҳама ташаккури зиёд мегӯям барои ҳузур шудан, ташриф овардан дар барномаи варзиши қавитан. яъне таклифи моро пазируфтед. миннатдор ҳастем аз шумо Даниел Рустамов ва дар шоу барномаи варзиши қавитан ширкат варзидед. маҳорати касбии варзишӣ, маҳорати касбии овозхонӣ, боз маҳорати касбии масалан рақси варзиши брейкданс, инчунин ҳаракатҳои нозуки варзиши теквандоро баҳри мо ва мухлисони телевизиони варзиш пешкаш намудед. ба шумо изҳори сипос менамоем. дар охир агар пешниҳод, خلاصه گفتنی داشته باشد دانیل رستموف با همین برنامه رو به انجام میرسونیم و با شما خیلی خوش میکنیم. بله تشکر زیاد برای دعوت. تشکر زیاد. بسیار خاطره های جوانی را به یاد آوردیم. شما جوان هستید ولو؟ نه اکو جوان هم هستیم. اکو باز یک با بسیارتر یک کودکی نورسی البته. بله یک خواهش نو پیدا شده است که باز هم همین سپورت رو قاپیم و با کمتر مشق کنیم در همین زل پروفیت. و تشکر زیاد برای تلویزیون ورزش که ما رو دعوت کردید و آباد و سربلند باشید، سلامت باشید. روزی خوب برای همه شما آرزو دارم. خیر، تو برنامه دیگری شو برنامه وارزشی قویتن ترغیبگاری ترجیحات سالم باشید. قویتن و نیرومند و سالم و جسور و غیر و چابک و چالوک و نوترس باشید. تو دیدار. خیر.